ки аз ҳама зӯр. буд набуд гунҷишкаки шӯхи беқароре буд. як рӯз парида рӯи ях нишасту худро дошта натавониста пояшро шикаст. ба дарди по ба зӯр тоқат карда ба ях гуфт: ях, о ях, ман донистам ки ту аз ҳама зӯрӣ, вале бо чӣ сабаб зӯриятро ба ман нишон дода шуда коре карде ки поям шикаст? Эй гунҷишкаки нодон, гуфт ях, агар ман аз ҳама зӯр мебудам, магар мегузоштам ки офтоб ҳар гоҳ ки хоҳад нури сӯзонашро ба рӯи ман резаду маро об кунад. гунҷишкак аз забони ях ин гапро шунида парон парон пеши офтоб рафту гуфт: эй офтоб, ту аз ҳама зӯр будаӣ, ҳар гоҳ ки хоҳӣ нури сӯзонатро ба рӯи ях рехта онро об мекардаӣ. офтоб гуфт: агар ман зӯр мебудам, магар мегузоштам ки абри сиёҳи бераҳм ҳар гоҳ ки хоҳад пеши рӯи маро гираду нагузорад ки ман оламро мунаввар кунам. гунҷишкак ба пеши абр рафту гуфт: абр, ҳой абр, ту аз ҳама зӯр будаӣ, ҳар гоҳ хоҳӣ пеши рӯи офтобро мегирифтаеву намегузоштаӣ ки офтоб рӯи оламро мунаввар кунад. абр оҳ кашида гуфт: агар ман аз ҳама зӯр мебудам, магар мегузоштам ки жола ҳар гоҳ ки хоҳад синаи маро шикоф карда ба рӯи замин березаду ба шохи баргу гулу меваи дарахтону рустаниҳо бархӯрда онҳоро шиканаду кафонаду резонад. гунҷишкак парида рафта жоларо дарёфту пурсид: жола, ҳой жола, ту аз ҳама зӯр будаӣ, ҳар гоҳ ки хоҳӣ синаи абрро шикоф карда ба замин мерезию ба шоху баргу гулу меваи дарахтону рустаниҳо бархӯрда онҳоро шикаста мекафонӣ. жола гуфт: агар ман аз ҳама зӯр мебудам, магар мегузоштам ки дар рӯи замин монда об шуда нобуд шавам. гунҷишкак рӯи замин нишаста гуфт: замин, ҳой замин, ту аз ҳама зӯр будаӣ, жола дар болои ту мондаву об шуда нобуд мешудааст. замин гуфт: агар ман зӯр мебудам, магар ман мегузоштам ки ҳар хел алафу сабзаву рустаниву наботот маро аз дарун сурох карда баромада ба ҳар ҷоям ки хоҳанд реша давондаву шираи маро макида гиранд. гунҷишк ба алафу сабзаву рустаниҳо гуфт: шумо аз ҳама зӯр будаед, ки заминро аз дарун сурох карда баромада ба ҳар ҷояш ки хоҳед реша давонда шираашро макида мегирифтаед. алафу сабзаву рустаниву наботот бо як овоз гуфтанд: агар мо аз ҳама зӯр мебудем, магар мемондем ки бузу бузғолаву гову гӯсфанд бар ин ҳар гуна ҷонварони алафхӯр шикамашонро сер карданӣ шуда моро каллакан карда хӯранд. гунҷишкак пеши бузу бузғолаву гову гӯсфанд рафта овоз баровард: ҳой бузу бузғолаву гову гӯсфанд, шумо аз ҳама зӯр будаед, алафу сабзаву рустаниҳоро каллакан карда хӯрда шикаматонро сер мекунед. бузу бузғолаву гову гӯсфанд гуфтанд ки агар мо аз ҳама зӯр мебудем, магар мемондем ки гурги бераҳм ҷинси моро дошта шиками моро кафонда гӯшту дили ҷигарамонро бихӯрад. гунҷишкак ба дараи парида рафту он ҷо ба гург рӯбарӯ шуда гуфт: ҳой гург, ту аз ҳама зӯр будаӣ, шиками бузу бузғолаву гову гӯсфандро кафонда гӯшту дили ҷигарашонро мехӯрдаӣ. гург гуфт: агар ман зӯр мебудам, магар мемондам ки одамон маро парондаву ҷинси маро қир кунанд. гунҷишкак парида пеши одам омада гуфт: одам, ту аз ҳама зӯр будаӣ, ки гургро парронда ҷинсашро қир мекардаӣ. одам ки дар канори суфаи рӯи ҳавлӣ нишаста ба фикр рафта буд, сар бардошту ба гунҷишкак нигоҳ карда гуфт: гунҷишкак, ту мехоҳӣ бидонӣ ки дар ин дунё аз ҳама зӯртар кист? дар ин олам аз ҳама зӯр нафс аст, таъкид кард одам. ҳама нафс доранд ва нафс ягон ҷондору ягон ҷонварро ором намегузорад. одамон барои нафс шуда ба якдигар зарар мерасонанд. зӯр барои нафс шуда
ба ҳар киву ҳар чӣ ки аз худаш камқувваттар аст зулм мекунад. нафс ба ҷангу кушокушиҳо боис мешавад. зур аст нафс. наход ҳеҷ чиз аз нафс зуртар набошад. аз ҳама зуртар он аст ки нафсашро идора кунад, ба сари нафси худ амир бошад. саволҳо аз афсонаи ки аз ҳама зур. гунҷишкак чӣ кор мекунад ки пояш мешиканад? саволи дуюм. гунҷишкак ба ях чӣ савол медиҳад ва дар посух чӣ мешунавад? саволи сеюм. магар гунҷишкак саволи худро аз дигарон мепурсад? саволи чорум. одам ба гунҷишкак чӣ ҷавоб медиҳад? саволи панҷум. пас аз хондани афсонаи мазкур ба чӣ хулоса омадед? хонандагони азиз, афсона як жанри аҷиби адабист ки зеҳну андешаро инкишоф медиҳад, хаёлоти инсонро рангин мекунад, забони модарӣ меомӯзад, донишу биниши одамро ривоҷ медиҳад, дар ниҳоди шумо беҳтарин хислатҳои инсониро мепарварад. шояд шумо ин афсонаҳоро пештар шунидаед, аммо шунидан кай бувад монанди хондан. шумо китоби афсонаҳоро дарёфт намуда хонед. афсона бо як бору ду бору се бор гуфтану шунидану хондан ба охир намерасад. афсонаи хуб мисли шери нағз такрор ба такрор хондаву гуфтаву шунида мешавад. ҳар бор ба кас лаззату ҳаловати дигар мебахшад. агар китоби афсонаҳо дошта бошед, ин хуб аст. китобро варақ гардонида расмҳояшро тамошо кунед. расмҳоро шаҳру изоҳ бидиҳед. маънии калимаҳои бароятон навро аз падару модар ва бародар ё хоҳаратон пурсед. орзуманди муваффақияти шумоем.